соат тақрибан 9 аст. Ман айни замон ҳаракат кардистам ба тарафи агрокультура, чун мо ваъда дода будем агрокультураро аз наздик бояд шинос шавем ва дар бораи парвариши помидор дар теплицаи калонтарин каме ҳам мехоҳам ба шумо нишон диҳам ва тамошо мекунем. айни замон қарор дорем дар агрокультура групп. масоаташ 52 гектар ва 12 миллиард рубл расход шудааст. меравем ба самти агрокультура то аз тамоми ҷойи корхона хабардор шавед.
Аммо шумо мебинед инро клипс меган. Клипс яъне ҳамон чизе ки ба мисли ҳалқа шакл аст ва помидорро дар ришта меқапад, яъне помидорро медорад. Инро клипс меган. помидор то 10 метр қад мекунад, яъне баландиаш 10 метр мешавад. ба ҳамин хотир ба паҳлӯи помидор риштае омадагӣ аст ва ин клипс дар ҳамон ришта помидорро медорад. кори клипс ҳамин аст. як ҷӯяк, яъне як гирядка 100 метр аст дарозиаш ва дар байни гирядка релси монанди поиз аст бо турба ва дар даруни турба оби гарм мисли отопление бори кори отоплениеро бозӣ мекунад. ва ин арбачае ки шумо мебинед, ин монанди поиз дар болои ҳамин релс дар болои ҳамин роҳе ки мисли роҳи поиз аст меравад, то ки помидорро чинда дар коробка гузорӣ. ба осонии кор ҳамин аст. бо қайчи тоза кардани танаи помидор ин бисёр зарур аст, чунки тамоми қувваи помидорро ба худ мегирад. яъне бо қайчи тоза мекунем, он чизе ки зиёдтӣ аст аз танаи помидор мебарояд ва қувваро ба боло мегирад. ҳамеша танаи помидорро тоза нигоҳ кардан то ҷое ки асосӣ аст, то ҷое ки помидор аст, помидор дорад, бояд аз так тоза кунем, чунки бисёр зарар дорад дар помидор. ано омадем ҷои асосӣ, яъне дар чӣ помидорро шинондаанд, дар чӣ помидорро дар стикловата шинондагӣ ҳастанд, яъне дар стикловата. чуноне ки дида истодаед. чуноне ки шумо мебинед, ин шлангча об медиҳад, мисли чакак аст. об чакидан мегирад дар решаи помидор ва помидор об мехӯрад. тамоми системаи кори обхӯрии помидор дар теплица ҳамин гуна ҳастанд.
монанди чакак. Ҳатто дору ҳам ба тариқи ҳамин шланг меравад. Дору ба решаи помидор меравад. Об ҳам ба решаи помидор. ин тарз помидорро об медиҳанд дар теплица. мерасем ба фарҷоми кор, яъне фарҷоми барномае ки кардем ва агар камбудӣ бошад бахшиш ва аз шумо хоҳиш мекунем ки подписаться кунед ва обуна шавед ва лайк гузоред. хоҳиши мо аз шумо ҳамин аст ки обуна шавед ва дастгирӣ кунед. видеои ояндаро интизор бошед. дар бораи теплица бештар ҳарф хоҳем зад. боқӣ сарбаланду хона обод бошед.